тавлоти тоҷикистону ҷаҳон аст. аз студияи марказии радио озодӣ пешниҳоди шумо ва ман Шаъло Гулхоҷат дар каноратон ҳастам. салом. нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 15 июл. сафороти тоҷикистон дар русия ба муҳоҷирони дар марз ҷамъ шуда машварат медиҳад ки ба ҷои ободӣ баргарданд ва мунтазири барқарор шудани рафтуомади заминиву ҳавоӣ бимонанд. муҳоҷирони бекормонда на даст ба ҷиноят заданду на ба хилофкорӣ ва ё чӣ гуна пешгӯиҳои манфии гурӯҳҳои муҳоҷир бадбини рус дар давраи пандемия собит нашуданд. мо инҷо меҳмон ҳастем ва кӯшиш мекунем ки барои худ дарди сар нахарем ва нагӯянд ки муҳоҷирон аз куҷое ба ин ҷо омадаанду мушкил эҷод мекунанд. ва дидани галаи уштурон дар теппаҳои тоҷикистон дигар афсона нест. парвариши ин ҷонвар вижагиҳои худро доштааст. чамондонаш мушкилтара, ҳам нигоҳубиниш мушкилтара. эҳтиёт талаб мекунам. аммо шурӯъ мекунам аз хабарҳои марбут ба билети ҳавопаймо. хадамоти зидди нисории тоҷикистон дар мавриди гарон будани нархи билетҳои ҳавопаймоӣ таҳлилу хулосаҳояшро ба ҳукумати кишвар пешниҳод кардааст. абдумаҷид муъминзод, раиси хадамот, имрӯз дар нишасти хабарӣ гуфт бозори ҳавоӣ дар тоҷикистон таҳти монополияи ҳеҷ ширкат нест ва онҳо кӯшиш доранд нархи билетҳоро танзим намоянд. яке аз сабабҳои аслии ин нархи چی است؟ چیپتاوا بلند است تا 450 یورو اگر بودیم تا 450 یورو. این هم انمی عین زمان فقط ریسوی چارتری برام مونده شده است. انمی یک طرف خالی رفته شدن. هواپیمایی که ما رفته شدیم به فدراسیون فقط فدراسیون رئیس را می‌دیم یک طرف خالی رفته شدن. خب در صورت ریس چارتری به انجام رساندن خدمت رسانی فرودگاه‌های دولت قبول کننده و دولت میپرد تا 40% دیگر زیاد میشود. дар пайи авҷи пандемияи коронавирус ҳарими ҳавои тоҷикистон барои парвозҳои байналмилалӣ баста шуд ва ҳоло танҳо ҳавопаймои чартерӣ ба интиқоли шаҳрвандони дармонда сафарбар шуданд. вале аксари муҳоҷирони кории тоҷик дар русия аз нархгузории ширкатҳои ҳавоии тоҷикистон шикоят доранд ва мегӯянд билетҳоро барои парвозҳои хос аз 34 то 36 ҳазор рубли русӣ харидорӣ карданд. сафороти тоҷикистон дар русия мегӯяд ронандагон ва ширкатҳои беинсоф ба хотири ба даст овардани фоида ба муҳоҷирон билет мефурӯшанд ва онҳоро то марз оварда сарсон мекунанд. марзҳои русия ва қазоқистон баста аст, аммо муҳоҷирон бо вуҷуди таъкиди ба такрори мақомот ба ваъдаи ронандагон ва ширкатҳои алоҳида бовар карда ба сафар мебароянд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло ба ӯ рӯ меорам. абдулло, салом ва нахуст бигӯ ки айни замон чӣ қадар муҳоҷирон дар марз ҳастанд? салом Шаҳло. айни замон дар гузаргоҳи Маштаково вилояти Оренбурги Русия ва Қазоқистон 106 нафар муҳоҷирони кории тоҷик қарор доранд. субҳи имрӯз бо чанде аз онҳо суҳбат доштам ва маълум шуд 6 нафаре аз онҳо занҳо ҳастанд, 3 нафаре аз онҳо ҳомиладоранд. муҳоҷирон дар назди ин гузаргоҳи марзӣ аз 15 то 20 рӯз боз интизори гузаштани марз ҳастанд ва шароити худро тоқатфарсо тасвир мекунанд. мегӯянд рӯзона то 36 дараҷа гарм мешавад. онҳо аз гармӣ ранҷ мебаранд. шабона сард асту гоҳҳо борон меборад. ҳамагӣ дар рӯи замин хобанд ва барои худ аз шоху дарахт ва алаф хаймаҳои муваққат бунёд карданд. онҳо аз шаҳрҳои гуногуни Русия омаданд. қисмеро як ронандаи автобус бо ваъдаи оне ки Қазоқистон барои 2 рӯз ба шаҳрвандон коридор ва ё долон мекушояд ба ин ҷо бурдааст. қисми дигар аз назди гузаргоҳи Бузулук дар марзи вилояти Самара ва Қазоқистон инҷо омаданд. абдулло, мақомот дар ин бора чӣ мегӯянд? барои муҳоҷирон ягон роҳи бурун рафте аз ин бунбаст вуҷуд дорад ё не? шало сафорати тоҷикистон дар русия аз ҷумла консулгарӣ дар шаҳри Уфаки вилояти Оренбургро ҳам зери назар дорад. аз дармондани муҳоҷирон хабар доранд. дар сафорати тоҷикистон мегӯянд марзи Қазоқистон бинобар дубора авҷ гирифтани коронавирус баста аст, ба зудӣ боз намешавад. ягона роҳи бозгашти ин мусофирон танҳо парвозҳои чартерӣ аст. мақомот мегӯянд барои фиристодани мусофирон аз ҷумла 6 нафар занони ҳомиладор омодаанд, вале занҳо мегӯянд
чиптаҳо гарон аст. онҳо тӯли рӯзҳои интизорӣ пасандозашонро тамом карданд ва пуле барои харидани чипта надоранд. бале, як мушкили умда дар ин шабрӯз. Аммо як суоли аслӣ ин аст ки чаро муҳоҷирон таваккал карда ба роҳ мебароянд ва худро саргардон мекунанд, ҳарчанд медонанд ки марз баста аст? бале шало, воқеан ҳам муҳоҷирон ба ҳар гуна овозаву ваъдаҳо бовар карда ба роҳ баромаданд. дар сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯянд як ида ронандагон ва ширкатҳо дидаву дониста ба хотири фоида гирифтан ба муҳоҷирон чипта фурӯхта онҳоро ба марз бурда сарсон карданд. масъулони сафорат мегӯянд чанде аз ин гуна ронандагони беинсофро ба сафорат даъват карда таъкид карданд ки мусофиронро сарсон накунанд ва аз муҳоҷирон боз ҳам даъват мекунанд ки ба ваъдаҳои чунин ронандагони судҷӯ ки аз вазъият сӯистифода карда мехоҳанд пул кор кунанд бовар накунанд ва то ором шудани вазъият ба сафар набароянд. умедворем ин ҳарфҳои мо ба гӯши шумо муҳоҷирони азиз мерасад. ҳарчанд қобили дарк аст ки рафтани шумо ба ватан бо сабабҳои ба ҳама маълум феълан осон нест, вале бовар кунед вазъи онҳое ки дар марз ин шабу рӯз ҷамъ омаданд ба маротиб бадтару тасаввур нокарданист. сипос Абдулло барои суҳбат. мавзӯи Русияро идома медиҳам. як пажӯҳиши нави Академияи хоҷагидорӣ ва хадамоти давлати Русия нишон додааст ки дар замони пандемияи COVID-19 40% муҳоҷирон кори худро аз даст доданд. таҳлилҳо собит намудааст бо вуҷуди он ки нисфи пурсидашудаҳо аз манбаи даромади худ дар ин давра маҳрум шуданд, вале дастнигарӣ онҳоро ҷинояткор накард. ҳамкорони мо аз телевизиони настоящее время зиндагии муҳоҷиронро дар даврони COVID-19 таҳлил намуданд. абу муслим мисли ҳазорҳо муҳоҷири дигар дар давраи гӯшанишинӣ дар Русия аз ҷои кор маҳрум шуд. нонпасхонае ки абу муслим дар он кор мекард баста шуд ва ӯ аз манбаи даромад маҳрум гашт. тамоми ин муддат абу муслим дар хонаи иҷора бекор буд ва ба берун фақат аз рӯи зарурат ба мағоза мебаромад. ӯ мегӯяд аз тарси ҷарима ва ихроҷ шудан аз Русия низоми гӯшанишиниро пурра риоя кард. дар навбати аввал барои ҳифзи сиҳатии худи мо ин муҳим буд. аз сӯи дигар мо инҷо меҳмон ҳастем ва кӯшиш мекунем ки барои худ дарди сар нахарем ва нагӯянд ки муҳоҷирон аз куҷое ба ин ҷо омадаанду мушкил эҷод мекунанд. муҳоҷирон мегӯянд талош мекунанд қоидаҳои муайяншударо пурра риоя кунанд, зеро ҳар кору рафторашон дар ин кишвар зери назорат аст ва бархурди милисаву сохторҳои масъул ба онҳо фарқ мекунад. дар истгоҳи метрои Москав ки мардуми бениқоб зиёд ба назар мерасанд, милисаҳо зоҳиран интихобӣ зодаҳои Осиёи марказиро манъ кардаву ҷарима мебанданд. мисли саҳнае дар ин навор ки аз миёни чандин нафари бениқоб маъмурони милиса як зани муҳоҷирро манъ карда барои надоштани ниқоб нисбаташ санади ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб медиҳанд. агар маро манъ кардед, дигаронро ҳам манъ кунед. бубинед, ин духтарак бениқоб ба инҷо ворид шуд. равед, ӯро ҳам манъ кунед. олимони Академияи хоҷагии халқи Русия рафтори муҳоҷиронро дар давраи карантин таҳлил карданд. муҳаққиқон хостанд бо ин роҳ иддаои гурӯҳҳои муҳоҷирбадбинро дар мавриди афзоиши ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон дар давраи пандемия тафтиш кунанд. таҳқиқ натиҷаи баръаксро нишон дод. евгений варшавер, корманди илмии академия, мегӯяд баръакси ин андешаҳо муҳоҷирон дар ин давра фаъол буданд ва ба онҳое ки дар вазъияти мушкил қарор доштанд ёрӣ расонданд. аз сӯи дигар онҳо тамоми қоидаҳои муайяншудаи Русияро ҷиддан риоя карданд. муайян шуд ки муҳоҷирон дар ин давра бештар аз мардуми дигар зарар диданд. суолҳои мо ба қоидаҳои ҷиҳати пешгирӣ аз беморӣ рабт дошт. аз ҷумла манъи берун рафтан аз хона. муайян шуд ки муҳоҷирон дар Москав ин қоидаҳоро беҳтар аз дигарон риоя карданд. олимон барои эҳтимоли сар задани мавҷи дуввуми пандемия ба ҳукумати Русия тавсияҳои худро фиристоданд. онҳо ба мақомот пешниҳод карданд ки барои саривақт баргардондани муҳоҷирон ба кишварҳояшон мусоидат kunand. ҳамчунин муҳаққиқон хостанд ки тартиби сабти иқомат дар ҷои зист лағв карда шавад ва ба муҳоҷирону сокинони Русия дар ин шароит кӯмаки ғизоӣ пешниҳод гардад.
امروز پلیس بلاروس اعتراضی طرفداران مخالفین حکومت را در شهر مینسک پراکنده کرد. روز گذشته بعد آن که رقیب کلیدی پرزیدنت الکساندر لوکاشنکو را برای شرکت در انتخابات راه ندادند، اعتراضها برپا شد. در پی 280 کس بازداشت گردیده است. کمیسیون مرکزی انتخابات بلاروس روز 14 ایول گفت برای شرکت در انتخابات روز 9 آگوست 5 نامزد ثبت نام شدند. در میان آنها لوکاشنکو 65 ساله هم هست که از سال 1994 در سر قدرت باقی میماند. رقیب کلیدی لوکاشنکو بانکداری سابق ویکتور باباریکا در بازداشت است و کمیسیون انتخاباتی او را برای شرکت در انتخابات راه نداد. یک صاحبکار توجیک باور دارد که در دراز مدت توجیکان به پرورش و استعمال اشتر توجه خواهند کرد. این جانور در تاجیکستان کمچین است ولی خریدارانش اندک نبوده است. حالا در نویای رودکی دهها اشتر نگاهبین میشوند و بارود یوسفی با شرایط پرورش آنها آشنا شد. галаи уштур дар талу теппаҳои кӯҳистон саҳнаи наву нодире дар бахши чорвопарварии тоҷикистон аст. парвариш ва тиҷорати уштурро дар тоҷикистон масъулони шабакаи мағозаҳои олами гӯшт марбут ба ширкати симсим аз 2 сол ба ин тараф роҳандозӣ карданд. ин тиҷорати ба қавли онҳо нозук ва ба иқлими тоҷикистон начандон мувофиқро ба хотири рушди як бахши дигар дар самти парвариши чорво рӯи даст гирифтаанд. дар ҳақиқат ин ҳайвон нисбат ба дигар ҳайвонҳои гов бузу ҳамино фарқ мекунад. чунки бо ин ранги тӯбчаи дар ҳамин вақте ки бароҳо гиё меравад ҷои хас боша шӯида меравад, агар лой боша парида меравад. ин ниҳоят эҳтиёт талаб мекунад. ниҳоят эҳтиёт ва хӯроки ин асосан хорай, хорои ҳархелай. як хора то агар хӯрда ҳамон хора ҳал накунад дуюм хора намехӯрад. барои ҳамин ин ҳам чанондонаш мушкилтарай, ҳам нигоҳубиниш мушкилтарай. эҳтиёт талаб мекунад. аксари уштурҳои ин гала чорвои ҷавон аст. уштурбачаҳоро барои парвариш аз қазоқистон мехаранд. ҳар уштури парваришшуда ҳоло аз 10 то 15 ҳазор сомонӣ қимат дорад. дар чорабиниҳои варзишӣ маънаи мавсими баҳорида аз ин сар чорвое ки ғайриоддӣ ҳаст барои ҷоизаҳои мусобиқаҳо гузошта мешавад. аслан харидоронаш ҳам чунинҳоянд ва ин намуди чорворо барои қурбонӣ барои иди қурбон ҳам барои қурбонӣ харидорӣ мекунанд. уштурпарварон мегӯянд гӯшт ва шири уштур дар миёни мардуми тоҷикистон ба сифати давогӣ низ маъруф аст, зеро ғизои уштур аз дигар навъи чорвои калон фарқ мекунад. дар ин минтақа қариб хор зиёд ино таъмин мекунанд. ҳозираш хӯрдаи истон таъмин мекунанд. қариб ки ино алаф намехӯранд, хор мехӯранд. хоршон хорай. хор алаф ҳам нест, ёфт намешавад, лекин хӯроки асошон хорай. уштурпарварон мегӯянд ба фарқ аз дигар намуди чорво барои нигоҳубини уштурҳо дар фасли зимистон оғилхона то ҳарорати зарурӣ гарм карда мешавад, зеро ин чорвои гармидӯст ҳавои сардро таҳаммул намекунад. ҳоло дар галаи уштурҳои ширкати симсим ҳудуди 50 сар парвариш мешавад. дар тӯли 2 соли ахир ҳудуди 300 сар уштур ба тоҷикистон ворид ва парвариш карда пешниҳоди муштариён намудаанд. агарчи дар тоҷикистон талош доранд парвариши густурдаи уштуронро ба роҳ монанд, дар италия пиряхро бо курпа пӯшонданд то гарм нашавад. барои тасаввури ин манзара гузориши навбатиро дар тақдими искандари хоҷамирзода бубинед. дар рӯи пиряхи презенаи шимоли италия курпаи бузурге аз матои геотекстил кашида шуд. мақомоти маҳаллӣ умедворанд ки ба ин васила обшавии пирях мутаваққиф ва ё ҳадди ақал суст мешавад. масоҳати ин курпаи рамзӣ беш аз 100 000 метри мукааб буда, он моҳи июн дар болои пирях кашида шуд. курпа ба халтаҳои хок баста шудааст то ҷояшро иваз накунад. дар фасли сармо бо оғози лижаронӣ мато аз болои пирях гирифта мешавад. тибқи пешбинии муаллифони тарҳ, мато нурҳои офтобро инъикос намуда имкон намедиҳад ки ҳарорати пирях баланд шавад. ин чорабинӣ дар пиряхи презенаи канори шаҳри шимолии Трентои Италия сар аз соли 2008 амалӣ мешавад. тибқи хулосаи пажӯҳишгарон дар давоми камтар аз 20 соли ахир аз 3/1 ҳиссаи ин пирях об шудааст. бинандагони азиз, инҷо вақти барномаи ахбори озодӣ ба анҷом мерасад. ташаккур барои ҳамроҳӣ. хабаргузоришҳои дигарро метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зернишони www.ozodi.org мутолиа кунед ва албатта видеоҳоро дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube бубинед. фаромӯш накунед, фардо субҳи барвақт шуморо хабарҳои тоза дар навиди бомдодӣ интизор аст. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдорад.